Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Се нафар коргар дар кор. Кафе Баракат ва Замзам. Пешами ҳиҷомаи ман. 1,500 метиян ту. Фикр накунед камай. Бо рӯзаш 2000, 3000 то 5000 ам кор мекунӣ. Барои ки чойпилиту метиян. Се вақт хӯрок ту метиян. Квартирату миёни хиту платит мекунӣ. Ҳуҷҷат дошта бошед нур алон нур. Илтимос ҳами сториса да ҳамаи гурӯҳо паҳн кунед. Хоҳарои бекор бошанд, додаро биёянд ҳамҷа кор кунанд. Занҳо қати занҳо хоҳ мераванд, бачаҳо қати бачаҳо. Худо нигоҳдор. Барои ки айнуин бобоҷон 88 салом мегӯ. Кафе пеш хизмат мақсад кор мекунӣ, авқот мебарӣ, авқот мебарӣ. Худо мефаҳмӣ. Хуб кор қин нест. Худо нигоҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биёй кор кунед, ба фарзандотон нуни ҳалол бекунед. Шахсои бекори амуро дар назар доред. Худо нигоҳдор. Модари азиз, бародари азиз, ман дар клиника Авиценна медклиника Авиценна адресараш метрои Люблино дорем. Ина иншаллоҳ ҳозир пеши модар медурем. Ки аст чи аст, соати чанд то чанд кор мекуне, режими работа даже без выходной буда у них медурем. ҳозир иншаллоҳ нишон метиҳем ҳамаша. Худ дӯстон азиз медурем. ина хел клиника шу аки рӯи хоҳаро мавҷарак мекунем. ина инҷа администратор шу, ҷои қабулгоҳ шу. خواره ساعت چند کار میکنی؟ دختره گپ زنیم رو تو نشون داد چند تا اینجا تا 5 کار میکنی. خوب دوستان این نمیخیر نیچه چوی قبولگاه. السلام علیکم دوستان عزیز، خداوند حفظ کنه. قرار داریم در اولیچه چی مدت верхний поля дом 36 корпус 2 در клиника акай ирода хон ки ман ҳама вақт алҳамдулилла аз семияи худам саркарагӣ то дигар бародаронам ҳамҷа мо мебиёрем барои қабул кардани модару хоҳару ӯзи ва модарое ки ҳомиладор ҳастанд ва бародарое ки мақсад капел мемонанд ё ки мақсад сӯзандор мегзаронанд мардона уролог шумо аст. хуб қарор дар ҳамҷа иншоаллоз хана ба апа метем чӣ хел қабул мекунанд, чӣ хел занако ҳомиладорро карта мекушоянд, ҳамаша иншоаллоҳ мемонанд. Модарҷон салом алейкум. Ката гардам занако мебиёянд. Ман аз 2020 сол клиника кушода шудагӣ уже патсиентомон ҳаст, мебиёянд омӯхта шудагӣ як бора дубора қайба мегирем, хеле карта мекушоям, анализ пушкати нархаш 12000 ҳамин чӣ хел ки буд хоҳар ҳомиладор кишид мегӯяд 12000 шумо да метиҳад дар қайди шумо дар дорнаш анализ ҳар дафъа ки мисол 3 ҳафтада 2 ҳафтада як бор мебиён. 9 моҳ узи консултатсиямон бепула ҳамин дуруни 12000 дар муддати 9 моҳ то таваллуд кардан то родома бо чӣ ҳуҷҷатҳо дар ҳол гап мезанам, консултатсия метиҳам. лекин қарби зоидан ба ҳозир кӯдакоя бцж прививка мекунанд. Барои прививка кардан анализҳои сӯтики свежа дар корда як моҳ пеш бо хун пешоб элва вич гепатит 1500 метр. Агар доплер дар кор бошад доплер равон мекунам. Агар занако бо осложнение доранд, мисол ҳомиладоро касали қанд, консултатсия эндокринологро мекунам. Мумкин гурӯҳи хуншон отрицательный ё ки скрининг мегирам. Скрининги мо ин якум скрининг 3000 меистад. Дурунаш ба узи и хун. Агар ин барои кӯдако ваяш чӣ мегӯянд ягон исқот доранд, то есть болезнь Дауна, генетические хромосомные заболевания дорад ё ки надорад. Барои пешгирӣ агар безе бирояд биохимия через хун консултатсия генетика равон мекунам. То есть пешгирӣ ҳамин хел ҳолатҳо шудагӣ занакои тоҷик да ҳаминҷа сроки майда ба узи кардагиянд. Вақт мо намефаҳмем ку скрининги якум скрининг аз 10 неделя то 13 неделя. То есть чӣ мегӯянд узи кардагӣ тоҷикистон рафтагӣ ҳамита дар тоҷикистон мисол вая ҳомила ҳамон эмбриона сараш ба мағзи сар нест ё ки об ҳама хела выявлять мекунем. боз чӣ мо чӣ консултатсия занакое ки бесплодӣ бефарзандо мебиёянд. мо уролог дорем. Урологи мо рӯзи клиникаи рӯзҳо кор мекунад. як ҳафта ба як мард барои мардо як ҳафта ба як бор. дигар рӯзо фақат занакои қабул мекунем. барои ин клиника фақат барои занона аслан. худам ки гинеколог фақат барои занона. мардако дигар рӯзо нестанд. ҳамин фақат рӯзи якшанбе рӯзи мардона бемаънол метавонанд биёянд. запискатиҳо ҳамин бефарзандо ҳастанд мебиёянд. занашо рӯзои бозор. Агар бефарзандӣ бошад рентген маточных труб дар кор бошад равон мекунам. Агар операция киста яичников, миома матки,
мисол як внематочный шиносо ҳаст бо нархи арзон больницаи давлатӣ ба направление метиҳам нархи арзон кати ёрдам метиҳам барои мисол сохранение ба пешгирӣ ҳомила чтоб выкидиш нашавад пешгирӣ гирифтанам больница ба равон мекунам просто у нас договор дорам врачи заведующий отделение қабул мекунад без отказ да без отказ я саволига модар ки мақсад худо накунад ягон бародар занаш ҳуҷҷат надора документош соз нестанд мисол мегӯем виза падом мерӣ шумо хона мерӣ намерӣ ҳамин савол ҳастам хона ба неакун документ надошта бошам онлайн консультация дорам баъзеша хоб онлайн консультация ягон рафта бошад хай мерам да если у меня время вақт дошта бошам мерам вақт набошад шинособа равон мекунам давлати мефирсонам потому что мешад ҳолатое ки кровотечение ман хонаба ёрдам дода наметавонам бояд ки равам خصوصا از ببینه کمی کلینیکی که ما طولی چند سال شد رکلامش میکنم سینه ما میاریم من همیشه نشون تو میتونیم دهخونی نمیشه خراب عزیز اینجاش چی میگن جوی اوزیشونه پا اینجا جوی اوزیتونه اوزی میکنیم خب با چی کار میکنید اینجا با چی میکنیم سپیرال میمونیم سپیرال میگیریم در همینجا برای حامله پیشگیری حامله داری ده خب دیگه چیزا میکنیم анализ میگیریم обследование любой анализ ҳама анализ спермограмма барои мардона барои ИПП мегӯем половая инфекция занаку мегирем азок хун ҳама чиз мегирем обследование ҳамаш ҳаст дар ҳамаша дар ҳамҷа сурат қабул мегирем хуб дӯстони азиз хиёл мекунем ки як нуқта бас аст агар шура ин модара ҷои чотка мақсад нишон додем ҳама тарафҳои чора ҷои кор шад шифои комил модарҷон худованд هیچ کس کسل نکرد کسل کرد بیان پیشتون زنگ بزنن رقم خودتون خودتون جواب میدید تلفن ها خدا کروگلاسشون 24 ساعت خوب مادر تمام سلام